ҳиссиёти зишту бадахлоқона ҳеҷ гоҳ ба инсон обрӯ ё нуфуз намебахшад. албатта чунин майлу хоҳишҳои номатлуб қасдро ба вуҷуд оварда оқибат ба фоҷиа меанҷомад. кормандони милисия дар ноҳияи Варзоб ҷасади 2 нафарро ба аломатҳои марги маҷбурӣ ки бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида шуда буданд дарёфт намуданд. коркар ва чорабиниҳои оперативии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ошкор намуд ки ҷинояти махсусан вазнинро як нафар ноболиғи 15-сола содир кардааст. тарбияи насли наврас ва ҷавонон вазифаи ҷонии ҳар фарди солимақли ҷомеа маҳсуб ёфта, пешрафту шукуфоӣ ва ояндаи миллат аз ин насли тақдирсоз вобастагии калон дорад. вале мутаассифона беҳудагардиву бадахлоқӣ, бетартибии баъзе аз ин насли умедбахш нишон аз бемасъулиятиву бепарвои волидон ва бемаърифатию ҷоҳилии онҳо буда, аз ин гуна ашхос метавон ҳар лаҳза сар задани ҷиноятеро интизор шуд. ҳамин буд ки чанд рӯз қабл дар ноҳияи Варзоб як нафар ноболиғ барои содир намудаи ҷинояти одамкушӣ боздошт гардид. ализода алиҷон соли таваллудаш 2004 истиқоматкунандаи ноҳияи Варзоб ки қаблан дар истироатгоҳи Нилан бо Шӯҳрат Ғолибов якҷо фаъолият мекарданд, бинобар сабаби сар задани муноқиша байни онҳо дар дили ӯ нисбати номбурда хусумат ва ҳисси бадбинӣ пайдо гардид. гумонбаршуда бо мақсади қасдан аз ҳаёт маҳрум сохтанд ва тибқи нақшаи таҳризӣ намудаи худ тахминан соатҳои 5 субҳи 6 июли соли ҷорӣ бо худ табар гирифта ба истироатгоҳи мазкур меояд. Шӯҳрат Ғолибов ва Хурсол Исломиддин Шоҳидов ки дар яке аз ҳуҷраҳои истироатгоҳ хоб буданд, чунин фурсатро муносиб дониста Алиҷон бо истифода аз табар ба сари ҷабрдида мезанад. Сипас ҳаракатҳои қасдонаи худро идома дода, ӯ бо як бераҳмии махсус ба сари ноболиғ Исломиддин Шоҳидов зарба мезанад ки оқибат ҳарду аз бардоштани ҷароҳатҳои вазнин дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. бо анҷом додани чунин амали қасдона ва даҳшатовар боздоштшуда бо мақсади пинҳон намудани ҷинояти содир намудааш, ҷасадҳои ин 2 нафарро ба дарёи Варзоб мепартояд. пас аз дарёфт кардани ҷасадҳо аз ҷониби кормандони милитсия дарҳол гурӯҳи оперативӣ ҷустуҷӯӣ таъсис дода шуда, гумонбари ин ҷинояти махсусан вазнин боздошт гардид. сари шанбе омадам боғи сар тавара гирифтам, боғи сари шура дар дистодам хел. соати чанд буд? соати 5 буда, 5 саат. Шурам ҷам хоб буд. як там доктор сарш дадам. Ба чӣ? Ба тавара. Задам ҷазда. На тарсам гирифтам су. Уже шурат наҷми дигар омадам. Тавара гирифтам ки ҷими. Ҷимидан дурмад. Ти дигар задам шаб. Задам шаб. Исломиддин кест. Исломиддин мана нигоҳ кард, шурат нигоҳ кард. Накуф як дига ма данҷи. Буда авай задаму. Бо септои дар гиронду, данҷа буд, як дига дар ҷай задам. Буда кабарша гирифтам, буд пафтам шаб. Ки ҷода? Дар дайро. Баъд? Ona xo'sh shurab kashda qilib ammo albuchosh kashda qildim dayro. Dayroda pafto. айни замон оиди ин қазия корҳои тафтишотӣ идома дорад. содиршавии ин ҷинояти нангин боз ҳам ҳушдор аз он медиҳад ки бепарвоӣ нисбати насли наврас ва ҷавонон метавонад оқибатҳои нохушу бадбахтиҳои зиёдеро пеш биёрад. ҳар падару модар бояд пеш аз ҳама аз мусибати дигарон андеша намуда барои тарбияи фарзанди худ ва дар роҳи инсондӯстиву маърифатнокии он талош намояд то рӯзе ин мусибат дари ӯро низ накӯбад.